дастаи насафи ӯзбекистон аз миёни тимҳои футболи шомили гурӯҳи F ҷоми конфедератсияи футболи Осиё аввалин шуда дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе тамринҳои пеш аз бозии худро доир намуд. ёдовар мешавем, ки дастаи Насаф дар доираи бозиҳои даври аввали гурӯҳии ин мусобиқаи минтақавӣ рӯзи 14 май бо дастаи Олуи Қирғизистон вохӯрӣ анҷом медиҳад. Мавриди зикр аст, ки дар марҳилаи гурӯҳии ҷоми конфедератсияи футболи Осиё дар минтақаи марказӣ дар гурӯҳи F дастаҳои Хуҷанди Тоҷикистон, Насафи Ӯзбекистон, Алтинасири Туркманистон ва Олуи Қирғизистон шомил буда барои ишғоли мақоми аввал ин тимҳои футбол байни ҳам мубориза хоҳанд бурд. ҷуфти дигари даври аввали бозиҳои гурӯҳиро дастаҳои футболи Хуҷанди Тоҷикистон ва Алтинасири Туркманистон ташкил медиҳад. дастаи футболи Насаф яке аз тимҳои пурқувват ва таҷрибадори Ӯзбекистон буда таҷрибаи зиёди иштирок дар мусобиқоти ҷоми конфедератсияи футболи Осиё ва Лигаи чемпионҳои Осиёро дорад. ҳайати даста аз ҳисоби бозингарони соҳибистеъдод комил карда шудааст ва дар ин мавсим мақсад дорад, ки ба даври плей-оффи ҷоми конфедератсияи футболи Осиё роҳ ёбад. дастаи Насаф баъд аз 7 даври чемпионати Ӯзбекистон феълан зинаи шашумро ишғол мекунад ва аз 7 дидори анҷомдодааш дар 2 то ба шикаст низ дучор шудааст. Насаф дар даври аввал бо Олуи бозӣ намуда, дар даври дуюми вохӯриҳои гурӯҳӣ рӯзи 17 май бо дастаи Хуҷанд рақобат хоҳад кард. рақобати охирини гурӯҳи F-ро ин дастаи футболи ӯзбекистонӣ бо тими Алтинасири Туркманистон санаи 20 май анҷом хоҳад дод.